ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктоми мо шумост. дар имрӯза видео фақат хонаи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 5 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 110,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависен. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. 4 сотиқ заминай, хона доошонага. 8 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. канализатсия ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 1 миллион сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Нуробод 40 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. як подвали калон дорад. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 17 сотиқ заминай, хона доошонага. 9 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 385,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 6 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. соҳиби хона гуфтагиҳае ки хона тайёр аст, фақат ремонт шумодагиҳай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. варианти алишиам ҳастай.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш 5 сотиқ заминай дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ошхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. дарахтҳои мевадиҳандарам ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 3 сотиқ заминай хона дуошонагаҳ 8 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. як подвали калон дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 370,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 15 микрорайон 6 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаро сурохчуна фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод деҳаи Чашмасор 7 сотиқ заминай 3 дар хона бо калидорош. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. кухни, баня, ошхона ҳам ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе райони Зарафшон 8 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документ ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. ҳоҷатхона, баня ҳам ҳастай. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагида бошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. айкуҷо хонаҳои, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирӣ шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бовардан мегирем. инам хе дастгирӣ кунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ
мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.